Алейкум бародари ду бародарай Москва гуфт телефони ами 8000 9000 камера кос камера мекунам ина бародарҷон Samsung Galaxy S21 Ultra S21 Ultra нархиш 8000 русия ина телефон састаниш пачка кучоз мезаним на куч 0002 ина Galaxy S21 Ultra ина бародар тамошо ку телефон састаниш зура S21 Ultra нархиш 8000 русия ина оз пишам ҳуй мекунем на пишам бибина телефон састаниш нава ина пиштиш шуай пиштиш кам ташкарсаге 8000 руси телефон састаниш бени бояд зурай интернетдам ватсапдам созаям масалан час пахшур кор мекунам камера оригиналша дорум ина камера оригиналша дорум ина оригиналш 5300 сомон ина оригиналш камера я оригиналаш дем сорта ина бародар ки 8000 камера ки 8000 руси пато дешам веситинда любой ҷой Тоҷикистон 25 шаҳр нави вилояти Қатон доставка бепула ина номерои мо дешам веситим 907 89 18 намҷои буре кадон бародаро ай шаҳри душанбе ай шаҳри ваъда занг мезанед шумо телефон биёред болоштун ки алишида бародаро ба телефон вообще занг назанед мақсад гап намезанам ба телефон алиш карданда алишида бародаро ай пеш гап мезанам бихарем 25 шаҳр нави вилояти Қатон ай шутима доставка бепула бародаро ай шумо бениҳоят надорум ки хабар дастгирӣ мекунед бародаро раҳмат чӣ гуфтанем ва шуморо бародаро дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед YouTube дам канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед бародаро марҳамат ина куми телефона телефон рехтаге не хонор 50 ина хонор 50 нархаш 1700 сомон ина 128 оперативни 6 зула на бародар тамошо кунеш текнош 6000 русия ина ишам доставка бепула ина кадомтон мехарин марҳамат номеримон 907 89 18 18 дар паниқ бошед.